салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, ҳозир боз ҳама шумо дар распродажа пешниҳод мекунам аз паплинои бенигин. Инош бо беҳад хушрӯан, гилошонам, хучонам. Материалошон ваяй поло итальянкаяй, марҳамат, бисёрам хушрӯвай качестваш, гилошонам аҷоиботай. Ино нархошон ду либосош 170 сомонай. Ина касе дар кор бошад метавонен ки нависен, мо доставка дорем. Бисёр ҳам сифати хуб шай. Бинед 170 сомон ду либосош, фақат ду либос равон мекунем. Нигоҳ кунед, ана ин сафедам бисёр наз харидаги будан. Ина ҳоҷиёна касе дар кор бошад, и бо лёнай духтаракои азиз. Бисёр ҳам сифати хубай лён. Метавонед аз инам дархост кунед. Либос 170 сомон. Ана бо ҳаст иҷада аз дигар намудош. Мана ин гилам и дубайскияй гили хушрӯвай. Ира материали сангзадагиша беҳад нағз мефурӯхтем. Инам нархиш ҳами хелай. Ду либос 170 сомон. Шумо метавонед ки як либос аеш, як либос аеш, хулас ки ҳами ду либос интихоб кунед. Ана баъд якта дига ҳоҷиёна, ям поло итальянкаяй, хеле ласияй. Инам ҳамин нарх, ду либос 170 сомон. Виден, иҷада бисёрай, ҳозир ҳамаша шумода нишон метиҳам. хоҳишмандо дархост кунен, доставка дорем. Мана марҳамат анамин сабзоям ҳами хел. Инаш бисёр гули хушрӯвай, нағз харидорӣ мекунам. Ваяй лёнай материалаш, инам бесанг ду либосош 170 сомонай ва анами поло итальянкаи сабзам ҳамин нархай. Ду либосош 170 сомонай. Инчунин дар ин дафаш бошад. Ана ин намуд омадагиай бо марҳамат. Бисёр ҳам хушрӯ. И материалаш дубайскияй, гулаш беҳад гули хушрӯвак. Инам ҳами хел. Ду либос 170 сомон. баъд ҳаст ана ин лёни ҳамхеле фасон, ям ду либосош 170 сомон. Ана ваям ду либосош 170 сомон. Ана баъд фиолетовиам дора ҳавай. ҳозир фиолетовишам нишон метиҳем. марҳамат, метавонед материалшон поло итальянкаяй духтаракоира бинед кушодагида чихе хушрӯвай. беҳад материалои фасонан, ино қимат будан, ҳозир аз продажа кишида ҳамин нархай. И лёная лён. Мана аз ин ду рангай, поло итальянко ду рангай. Мана сабз астай, зард астай. Иям ҳам хеди либосош 170 сомон. Киртада аҷоиб фасон мебиёя. Метавонед духтарако дархост кунед, доставка дорем. ҳозир иҷада я дугули фасони дигарам ҳастай. Увошама шумода нишон метиҳам. Нав сабзи гилмай дарам. Анаи лёнай гулша бинед чихе гули хушрӯвай духтаро. боварӣ дорам маҳқултон мешавад. И материалаш лёнай. И куртада аҷоиб меброя. нигоҳ кунед. Видед? Распродажада ду либосош 170 сомон. метавонед дархост кунед. материали ғавси фасонай. пушаймон намешед духтаро. ана баъд атласниёра ман нишон метиҳам. аз ваям дархост карда метавонед. вай дафаш рулон кам буд, вай распродажаи вай када будем 200 сомон. и бори навда бо дигар омадай. и сифаташ бо дигар тарай хушрӯтара кушай. марҳамат, аз и ду рангай. инам ҳамин хел. ду либосош 170 сомонай. чанди меафта? 85? 85? 85 я либосош меафта. материалошон хушрӯвай, ғавсан. мана марҳамат, хоҳишмандо дер накунед. метавонед ду либос дархост кунед. 170 сомон ду либосош. баъд духтаракои азиз, ду намуд аз анами доинг ҳаст. чӣ хеле медонед доинг беҳад сифати хубай, обшувай, ҳеҷ намешавад. аз ё кам мондагиай, ду ранг дорад. диден? иям ҳамин нарх, ду либосош 170 сомонияй. ина метавонед ки дархост кунед, дер накунед духтарако.
бо дар WhatsApp шумода мефаҳмонам. Бо ҳамин навори имрӯза ҷамъ бас мешавад. Хайр, то видеоҳои оянда.